ана бинед зебогии манзараи табиати ватанамонро ва агар шинохтед ин мебошад пивзавод, собиқ пивзавод, комбинати хӯроквории шаҳри Душанбе ва дар давраи ман ҳамин круговои ман ҳаминҷо мо ба шумо як хонаи зебоеро пешниҳод карданем бо масоҳати 73 метри мураббаъ, духонагӣ дар 12 ошиёнаи бинои 17 ошиёнагӣ ва чӣ хеле ки мебинед таъмираш олӣ ҳаст. таъмири нав дорад бо тарзи неоклассик. Дар ин тараф якҷо ҷои насби кондитсионер ва бинед ки тирезаҳояш ба сӯи манзараҳои зебо, дар ин тараф ҷои насби телевизор ва бинед ки қандилҳои зебо дорад ва бо тамоми тарзу санъати замонавӣ таъмир карда шудааст. Мана бинед ки роҳравҳои кушод васеъ ва зебо ва дар ин тараф як ҳаммом дорад ки бениҳоят ҳаммоми васеъ ва барҳавоӣ мебошад. ва чӣ хеле қайд кардем 73 метри мураббаъ дар биное ки таъмираш, яъне сохтмони бино ба итмом расидааст ва соҳибхонаҳо иҷозати таъмир доранд ва таъмир карда ҳам истоданд ва ба наздикӣ иҷозати зиндагӣ ҳам дода мешавад. ва ин бино чӣ хеле қайд кардем дар наздикии стадиони Спартак. мана бинед ки ин мебошад хонаи хобаш, рахти хоб. дар ин тараф як оинаи дигар, тирезаи дигар ки мебарад ба сӯи ҳавлии ин бино ва чӣ хеле ки гуфтем обу барқаш доимӣ ҳаст ва таъмири бино худаш ба итмом расидааст ва соҳибхонаҳо таъмир карда истоданд. бинед ки ҳозир ворид мешавем ба ошхонаи ин хона, ошхонаи бениҳоят барҳавои зебо ва дар ин тараф ҷои хӯрокпазӣ ва як тирезае дорад ба сӯи саҳни ҳавлии ин бино. айни ҳол таъмири такхона, яъне падвал ин бино рафта истодааст ва соҳибхонаҳо таъмир карда истоданд. бо масоҳати 73 метри мураббаъ ҳуҷҷат шартнома мебошад. марҳамат, касоне ки хоҳишманданд, нархаш 1 млн 230 000 сомон боз муомила дорад. марҳамат, муроҷиат кунед, ба рақамҳои зерин оварда нишон медиҳем. ана ҳамин мебошад намуди зоҳирии ин бино, намуди берунаи ин бино ва чӣ хеле қайд кардем ба итмом расидааст ва иҷозати таъмир ба соҳибхонаҳо дода шудааст ва чӣ хеле қайд кардем дар калсивои пивзавод. ман ҳаминҷо мебошад. марҳамат, муроҷиат кунед, маълумоти муфассалро медиҳем.